хонаводае дар Турсунзода баъди 8 рӯзи ҷустуҷӯ ҷасади духтарашонро аз як мошини бетоншӯрӣ дар назди бозори Балх дар ноҳияи Рудакӣ пайдо карданд. ба нақли модари Марҷона, духтараш охирин бо рӯзи 13 ноябр барои гирифтани ҷоизае ки аз як сабқати тирпаронӣ ба даст оварда буд, ба коллеҷ рафт. Марҷона донишҷӯи соли сеюми коллеҷи техникӣ технологии ташкилоти мададгори мудофиаи Тоҷикистон буд. рӯз шанбе омад хирсан буд. Гуфт ача якм ҷора гирифта. Ман хирсан шидам, як хол доштам иҷаш. Гуфтам биё бачам хол тамачча кунам, фақат холша мачак мекардам. Гуфтам биё бачам хол тамачча кунам. Гуфт ача погои рӯз шанбе гуфтам хеле чӣ доштем. Рӯзи душанбе ача мерам медалма мегирам боварам ки медалма меёрум нишонат метам. گفتم بچه‌م تو همین چند مدال چند تعریف نامه داری خرسان شده من فخر کنم برای دخترم. марҷона яке аз 5 духтарони хонавода буд. волидонаш мегӯянд аз ӯ умеди зиёд доштанд, чун ҷасуру чолок буд ва намегузошт ки онҳо эҳсоси беписарӣ кунанд. баъд духтарчам мега ки оча ман барои медал мерам, мерава ки чӣ хеле мешава апаш телефон мена мега ки сафаргул гуфтааст амун паданалат қапи дасту пума баст дар мошин. борам кард тамом ҳам гапзадагиш. модари Марҷона мегӯяд баъди шунидани ин хабар ба полиси ноҳияи Синои пойтахт муроҷиат ва тамоми ин маълумотҳоро пешниҳод кард. гуфт ки духтарат зинда ман меёрам духтарат зинда ба зинда дар дастат метам. шафиев гуфт ки мана президент айдасти кори ҳалол ма гуфт кори соз мекунам дар Тоҷикистон да хона додагиай. падари Марҷона мегӯяд моҳи қабл ҷавоне ба назди ӯ омада худашро Иброҳим аз деҳаи қурбоншаҳиди ноҳияи Восе муаррифӣ кардааст. ҳадафи ташрифашро ҳам хостгории Марҷона гуфтааст. аммо падари Марҷона мегӯяд вақте аз ҷавон хост волидонашро барои хостгорӣ фиристад, ӯ ғайб зад. мак рӯзи шанбе амаким кардем аммама холама роӣ мекунам афсухолӣ. рӯзи шанбе шид сини духтарам гуфта ки камазам авария кардам рафтан пул надорам. бо бона карда гуфта ки падар модарам рафтан наметавонам авлодам. ман иҷа пурсидам куки ба зан зорум гуфт зан ҷудо шудагиам. я писарча дорам алимин мета 5 сол шид гуфт. мана фреб кард. Иброҳим он ҷавоне ки хостгор будааст чанд бор баъди ғайб задани Марҷона аз телефони ӯ ба модараш занг зада гуфтааст ки духтараш намехоҳад бо онҳо иртибот дошта бошад. ба нақли модар баъди 9 рӯз тамос гирифта ҷои ҷасади Марҷонаро хабар додааст. не духтар мехеле ки бад серон зинда намемонам вая бинам қапма. духтар мехеле бисёр расво ка парт уфта. азоби духтар дидам чӣ хеле танҳои сиёҳ кабуд. азоб дод духтар бурда. чун милису ақафош даштаган ин кора. ҷуни сиёма барои духтарам мекунам. духтар малтаре я бор овоз шапшинам майли амура гирифта боши маъқулат боша гуфтам ҳами ошит шава анди ҳами овоз шапшинам ки накишта бошиш. падараш мегӯяд то ҳол ин ҷавон ба ӯ смс мефиристад. менависад ҳеҷ кор аз дастатон намеояд. милисахона рафта даъво карда гуфта ки нара прокуратура да баши президент шикоят накун дар рӯ туф мекунем. чӣ ҳақ дорад милиса ҷанчӣ нест қонун Тоҷикистонда. ман духтарша гӯйваре калон кардам барои ифлос калон кардам ина буд дар хога споридам ша. қазияи куштори Марҷона Шерхоноваро додситонии ноҳияи Рудакӣ таҳқиқ мекунад. ҳоло тафтишот идома дошта мақомот ин ҷавонро боздошт накарданд. духтарчаи дигари ман дар ҳазорума гуфтааст ки соати 6 ба мошини сиёи тимнети без номер меом бубро мебарам апата нишон метам. агар ин духтарчам барои хотири апаш мерав ира намекишид. ба нақли волидон Марҷона аълохон буд ва бо дониши худ ба коллеҷ дохил шуд. дар коллеҷ устодон аз ӯ чун як духтари хушахлоқ ёд мекунанд. ҳоло барои поси хотири Марҷона устодону ҳамсабақонаш назди даромадгоҳи коллеҷ акси ӯро бо як даста гул гузоштаанд.